Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, мухлисони меҳрубонам. Одам ба одам зинда аст, мегуфт модар ҳар замон. Ман зинда бошам бо шумо, эй одамон, эй мухлисон. Худо хоҳад, 16-ум рӯбарӯ мешавем бо Парвардигора хосташ. Ва бисёр хуш омадетон, нури дида. Ман барномаи, Худо хоҳад, то тавонистана, то қувватам расидан, барномаи нав кардам барои мухлисони азизам. Фақат як илтимос: иззати нафси ягон кас ба нарасад, иззати нафси гулфурӯшо ё ки дигар оное ки гул мегиранд. Ҳамин гула вақте ки оварда, 60 сол боз гул метитам. Ман миннатдор ҳастам, ман дар шумо ба қарздор ҳастам. Лекин 2 рӯз, 3 рӯз гузашта, гул пажмурда меша, бироли тарфсама, дилам дард мекунад. Ҳамун пули гул ба китобҳои олиҷаноб ромдагӣ, сабтҳои олиҷаноб, дискҳои олиҷаноб ромдагӣ, ҳамун пулатоба ҳамун гирето ки хонаи китоб як рӯ истад. Чунки шумо мухлисони ман, инҷа сурудҳои нағз, гапҳои нағз ҳай. Барои ҳамин ман ҳамаи шумо ба тани сиҳат, хотири ҷамъ, дили беам, умри бобаракат мехоҳам. Худо бигем, Худо дар паноҳаш ҳамои сад саломат нигоҳ дорад. Доим, ҳама вақт ман дар хизмати шумо ҳастам.